ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 9 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба ҷашни 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ иштирок намуданд. Пас аз чорабинии бошукӯҳи ҷашнӣ дар майдони Сурх, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарони ҳайатҳои расмӣ ба гиромидошти хотираи қурбонёни ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 дар назди ёдгории аскари номаълум гулчанбар гузоштанд. гузориш дар ин хусус. 9 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба ҷашни 80-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ ба қасри Кремл ташриф оварданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин самимона истиқбол гирифтанд. барои иштирок дар ин чорабинӣ бо шукӯҳ сарони давлатҳо ва ҳукуматҳо аз 29 кишвари ҷаҳон ба Москва ташриф оварданд. зимни иштирок дар паради ҳарбии сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо як қатор сарони давлатҳо ва ҳукуматҳо аз кишварҳои ҷаҳон дидору суҳбатҳои судбахш анҷом доданд. баъд аз маросими истиқболи сарони давлатҳои ҳукуматҳо ва роҳбарони ҳайатҳои волумақом аз ҷониби президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин дар маркази асосии баргузории чорабиниҳои тантанавӣ майдони Сурх паради низомӣ баргузор гардид, ки дар он теъдоди зиёди низомиён иштирок карданд. дар паради бошукӯҳи ҳарбии майдони Сурхи шаҳри Москва як ротаи десантии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон низ иштирок намуданд. иштироку қадамзанӣ бо матонати низомиёни шуҷои тоҷик ба поси хотири беш аз 300 000 фиристодагони Тоҷикистон ба майдонҳои набард, ки 55 нафари онҳо ба унвони олии қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ сарфароз гардида буданд ва ҳамаи шаҳрвандони Тоҷикистон, ки бо меҳнату машаққати холисонаи худ дар ақибгоҳ дар таъмини ғалабаи бузург дар он ҷанги пурдаҳшат саҳми намоён гузоштанд, сурат гирифт. пас аз анҷоми паради ҳарбӣ дар майдони Сурх, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарони ҳайатҳои расмӣ ба гиромидошти хотираи қурбониёни ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 дар назди ёдгории аскари номаълум гулчанбар гузоштанд. иштироки сарони давлатҳо дар тантанаи ғалабаи бузург дар шаҳри Москва бо аксгирии якҷояи хотиравии онҳо ба поён расид. ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи ташаббуси иқдомҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба ҳалли масъалаҳои обу иқлим дар низоми муносибатҳои байналмилалӣ мақоми хосаро соҳиб шудааст. ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки хусусияти умумибашарӣ доранд, аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамовозӣ пайдо намуда дар болоравии нуфузи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мусоидат намудааст. иқдомоти пешвои тоҷикони ҷаҳон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳамиятнокӣ ва мубаррияти худ пайваста дар сархати расонаҳои ҷаҳонӣ қарор мегиранд. шарҳи бештари матлаб дар таҳияи Ҷаҳонгир Сафарализода. дар маҷаллаи бонуфузи Diplomatic Insight Publishers-и ҷумҳурии исломии Покистон мақолаи таҳти унвони президенти Тоҷикистон дар дипломатияи ҷаҳонӣ об пешсаф аст ба нашр расид. дар мақола омадааст, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба илми муносибатҳои байналмилалӣ мафҳуми нав дипломатияи обро ворид намуданд, ки дар он тамоми ташаббусу андешаҳои минбаъда оид ба истифодаи захираҳои об дар ҷаҳон гирд оварда шуданд.
шуданд. Тамоми ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон аз қабили 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт 2005-2015, соли байналмилалии оби тоза, соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об ва 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор, солҳои 2018-2028 дар соҳаи муносибатҳои байналмилалӣ саҳми арзанда гузоштаанд. Ҳамаи ин ташаббусҳо танҳо як ҳадаф таъсиси минбари универсалӣ ва бисёрвазифагиро барои муҳокима ва дарёфти роҳҳои оптималӣ ва оқилонаи ҳалли мушкилоту хатарҳои марбут ба захираҳои об фаро мегиранд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи олам ҳамчун роҳбари ташаббускор ва нақшгузор дар ҳалли мушкилоти глобалӣ оид ба обу иқлим эътироф гардиданд. Дар ибтидои асри 21 пешвои тоҷикони ҷаҳон яке аз аввалин роҳбароне мебошад ки ба баррасӣ ва ҳалли мушкилоти масоили муҳими марбут ба об, инкишофи роҳи дурусти ташаккул барои ояндаи башарият таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд ки дар арсаи ҷаҳон роҳбарони кишварҳои пешрафтаи олам ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ ташаббусҳои сарвари давлати моро хеле хуб истиқбол ва пуштибонӣ менамоянд. сиёсати об яке аз самтҳои асосӣ ва афзалияноки сиёсати хориҷии Тоҷикистон мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаҳои таъмини аҳолии сайёра бо оби тозаи нӯшокӣ ва истифодаи сарфакоронаи захираҳои об диққати ҷиддӣ медиҳад. мушкилоти об дар ҷаҳони муосир проблемаи ҷиддитарине аст ки ба ҳаёти осоиштаи мардуми сайёра таҳдид менамояд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша нисбат ба сокинони давлатҳое ки бо сабабу омилҳои субъективӣ ва ё объективӣ ба оби тозаи нӯшокӣ дастрасии комил надоранд ҳисси баланди инсондӯстӣ зоҳир менамояд. ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷайҳун бунёду аз навсозии зиёда аз 500 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки марҳила ба марҳила мавриди истифода қарор дода мешавад. дар раванди тадбирҳои ободонӣ саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ назаррас арзёбӣ мешавад. гузориши Исмоил Соҳибназарён ва Мусои Нурмуҳаммад. раванди босуботи корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳияи Ҷайҳун вусъати тоза дошта, марҳила ба марҳила бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинову иншооти гуногуни маъмурӣ, иҷтимоӣ ва истеҳсоливу хизматрасонӣ дар беҳтар гардидани сатҳу сифати некуаҳволии сокинон заминаи мусоид фароҳам оварда истодааст. сокинону соҳибкорони ободгар дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ баҳри иҷрои саривақтӣ ва босифати нақшаи бунёди иншооти ҷашнӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ тадбирандешӣ намуда, раванди зайлро барои боз ҳам ободу зебо ва рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ, бахусус муҳайё гардидани ҷойҳои нави корӣ, рушди истеҳсолӣ ва таъмини сатҳу сифати баланди хизматрасонӣ муҳим арзёбӣ мекунанд. маркази ноҳияи Ҷайҳун шаҳраки дӯстӣ тай солҳои охир бо қомат афрохтани биноҳои хуштарҳу замонавии таъиноти хизматрасониашон гуногун, аз ҷумла дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ, савдову хизматрасонӣ, хонаҳои истиқоматӣ ва чароғону сафолакпӯш гардонидани кӯчаву роҳравҳо барои таъмини шароити хуби кору рӯзгори сокинон имконоти мусоид фароҳам оварда шудааст. дар ноҳияи Ҷайҳун дар соҳаи тандурустӣ, дар соҳаи маориф, дар дигар соҳаҳо бошад, корҳои ободониву бунёдкорӣ бо мардум идома дорад. айни ҳол бошад, мо дар назди бинои кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон қарор дорем ки сохтмонаш дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. мо сокинони ноҳияи Ҷайҳун тасмим гирифтем ки ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гирем. тавре мушоҳида гардид, вобаста ба рушди деҳот ва таҳкими инфрасохтори сайёҳӣ дар ноҳияи Ҷайҳун таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуда. дар ин замина иншооти гуногуни хизматрасонӣ асосан дар шафати роҳҳо ва маркази ҷамоати шаҳраку деҳот бунёд гардида истодааст. қобили зикр аст ки баҳри фароҳам овардани шароити мусоиду муосири таҳсил барои насли наврас сол аз сол дар ноҳия иқдомҳои натиҷабахш амалӣ карда шуда. дар ин баробар бо назардошти зиёд гардидани талабот ба ҷои нишаст, муассисаҳои нав, биноҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ мавриди истифода қарор дода мешаванд ки дар ин кор ҳиссаи падару модарон ва соҳибкорони маҳалливу дигар нафарони саховатпеша назаррас арзёбӣ мегардад. дар соли 2024 дар назди 7 муассисаи таълимӣ сохтмони 51 муассисаи таълимӣ барои 1275 хонанда сохта шуда мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. инчунин дар 74 синфхонаи дигар
корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта то анҷоми соли 2025 як қатор бинои иншоотҳои назди муассисаҳои таълимӣ ва муассисаҳои таълимии нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. дар баробари дигар иншооти соҳа ба пуррагӣ аз навсозӣ ва муҷаҳҳазгардонии қасри фарҳанги деҳаи пахтакори ҷамоати деҳоти 5 боиси хушҳолии кормандон гардидааст. иқдоми мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи татбиқи лоиҳаи дастгирии ҷомеа касса ҳазор амалӣ гардида барои рушди соҳа дар деҳот нигаронида шудааст. сокинони заҳматқарину ободгари ноҳияи ҷайҳун бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва азми қавии ватандорӣ ният доранд ки минбаъд низ дар ҳама самту соҳаҳо софдилона меҳнат карда тавассути боз ҳам баланд бардоштани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ ва вусъати иқдомҳои созандагиву бунёдкорӣ саҳми арзандаи худро дар ободонии як гӯшаи меҳан гузоранд. исмоил соҳибназарён, мусои нурмуҳаммад, ноҳияи ҷайҳун, ахбор. татбиқи нақшаҳои созандагӣ бо низому услуби корбарии муосир дар ноҳияи лахш бо саҳми сокинони саховатпеша муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ноҳия бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ ва аёниятҳои хониш таъмин карда шуд. ин тадбир аз ҳисоби маблағи барои адои сафари ҳаҷ ҷамъоварӣ шуда амалӣ гардид. гузориш дар ин хусус. иқдомҳои созандагӣ ва бунёдкориҳо ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ авҷ гирифтанд. ҳоло ба истиқболи рӯзи истиқлолияти давлатӣ идома доранд. бо шарофати сулҳу суботи сиёсӣ ва оромии имрӯз деҳоти дурдастарини ноҳияи лахш ҷилои тоза ва симои навро касб намуда истодааст. иншооти баландошона, таъмиру навсозии роҳҳо, сохтмони муассисаҳои таълимии замонавӣ, бунёди майдончаҳои варзишӣ, марказҳои савдою хизматрасонӣ, дар маҷмӯъ иншооти дигари иҷтимоию маъмурӣ сохта ба истифода дода мешаванд. акнун дар доираи ҳидоятҳои созанда дар ноҳия сафи шахсони эҳсонкор зиёд мегардад. яке аз чунин шахсони ҳимматбаланд Чинора Усмоноваи 78 сола мебошад. ин модар пасандозҳои ҷамъовардаи худро ки барои сафари ҳаҷ ҷамъ карда буд бо сарбаландона дар ободониву созандагии деҳааш харҷ намуд. бо ташаббусҳои беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, кишвари азизу маҳбубамон Тоҷикистон рӯз ба рӯз ободу зебо гашта ба муваффақиятҳои назаррас ноил гашта истодааст. ин аст ки мардуми ноҳияи лахш дастуру супоришҳо ва сиёсати созандаву бунёдкориҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ намуда баҳри ободии кишвар ва ноҳия саҳми худро гузошта истодаанд. ӯ барои деҳаи худ бо харҷи зиёда аз 100 000 сомонӣ як адад трансформатори замонавӣ ва барои муассисаи таълимии деҳааш 5 адад тахтаи синф, 55 миз, 118 курсии муосир барои хонандагону омӯзгорон харидорӣ карда тақдим намуд. ин иқдоми модари меҳрубон хурсандии пиру барнои деҳаро афзун кард. дар баробари ин дигар сокинони ноҳия маблағҳоеро ки барои сафари ҳаҷ ҷамъ карда буданд азм гирифтанд ки дар ободониву пешрафти диёри худ саҳмгузорӣ намоянд. роҳҳои маҳаллӣ ва маркази ноҳияро сокинон тасмим гирифтанд ки асфалтпӯш ва чароғон намоянд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми фаъолону соҳибкорон ва сокинон корҳои ободониву созандагӣ дар сатҳи баланд идома дошта азм доранд ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатиро бо дастовардҳои баланд истиқбол гиранд. бахтовари муҳриддин Баҳриддин Исмониддин, Лахш, ахбор. таи солҳои истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо мақсади пешгирии фавти модару кӯдак ҳукумати мамлакат тадбирҳои муассирро амалӣ ва дар заминаи татбиқи барномаҳои давлатӣ марҳила ба марҳила то андозае мушкилоти соҳаро бартараф намуд. муҳимтарин тадбире ки дар ин давра боиси коҳиш ёфтани нишондиҳандаҳои фавти модару кӯдак гардид, бунёди таваллудхонаҳои замонавӣ муҷаҳҳаз бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ дар минтақаҳои дурдасти вилоят мебошад. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар тоҷикистон баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба модару кӯдак самти афзалиятноки соҳаи тандурустӣ ба шумор рафта, дар ин ҷода аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар пайваста тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ карда мешаванд.
инак боз як иқдоми муҳим ҷиҳати пешгирии фавти модару кӯдак дар кишвар амалӣ гардид. Ин ҳам бошад баргузор намудани чорабиниҳои гуногуни омӯзишӣ ҷиҳати такмили донишу малакаи акушер-гинекологҳо дар сатҳи маҳал. чунин як чорабинии омӯзишии навбат бо иштироки мутахассисони донишгоҳи улумпизишкии шаҳид биҳиштии ҷумҳурии исломии Эрон бо акушер-гинекологҳои вилояти Суғдоир гардид. ин иқдом дар доираи ҳамкориҳои судманди ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ амалӣ гардида, мутахассисон иброз доштанд ки табодули таҷриба беҳтарин имконият ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба модару кӯдак мебошад. бисёр муфид аст ки имрӯз мо ҳамкорӣ бо 4 нафар намояндагон ки инҳо акушер-гинеколог, анестезиолог, реаниматолог ва неонатолог ҳастанд, бо мо ҳамкорӣ доранд ва барои паст намудани нишондодҳои фавти модар ва фавти кӯдак ин бисёр аҳамияти калон дорад. давоми солҳои охир дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд раванди бунёди таваллудхонаҳои нав ва муҷаҳҳаз намудани онҳо бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир вусъат ёфта, дар самти ҳифзи саломатии модару кӯдак аз ҷониби ҳукумати кишвар тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шуд. хусусан дар таваллудхонаи вилоятӣ бо ворид гардидани дастгоҳу таҷҳизоти муосир сатҳи хизматрасонӣ ба модару кӯдак беҳтар шуда, дар маҷмӯъ биною иншооти 6 шуъбаи ин муассисаи тандурустӣ мутобиқ ба талаботи замони имрӯз таъмир гардид. таваллудхонаи вилоятӣ дорои 210 кат буда аз 6 шуъба иборат мебошад ва ҳамчун зинаи 3 барои тамоми сатҳи вилоят хизматрасониро дар бар мегирад. ба таваллудхонаи мо дар давоми солҳои охир, хусусан дар давоми соли 2024 якчанд таҷҳизотҳои муосир ворид шуд. ворид шудани ин таҷҳизотҳо барои муассисаи мо бисёр муфид буда, имкон медиҳад ки чуноне ки ба мо аз ҳамаи тамоми сатҳи шаҳру ноҳияҳои вилоят бо валодатҳои оризавӣ, ҳомиладорон бо оризаҳо ворид мешаванд, кӯмаки баланд ихтисос расонида шавад. мавриди зикр аст ки дар гузашта дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо сабаби кам будани таваллудхонаҳои замонавӣ фавти модару кӯдак зиёд ба қайд гирифта мешуд. ин ҳолат бештар дар деҳоти дурдасти вилоят ба амал меомад. ҳоло вазъ ба куллӣ тағйир ёфтааст. таваллуд дар шароити мусоид сурат гирифта, дар муассисаҳои тандурустии вилоят бо истифода аз имконияту шароити фароҳамовардашуда ҳифзи саломатии модару кӯдак вазифаи асосии мутахассисони соҳаи тиб ба ҳисоб меравад. сокинони ноҳияи Кушониён ба мақсади ба даст овардани ҳосили фаровон ва беҳтар намудани сатҳи рӯзгори хеш заминҳои назди ҳавлигиро самараноку оқилона истифода менамоянд. имрӯзҳо кишоварзони ноҳия ба ҷамъоварии ҳосили зироату сабзавот машғул буда, қисми зиёди онро дар бозорҳои истеъмолӣ ба фурӯш баровардаанд. гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид. дар ҳамин шабу рӯз сокинони ноҳияи Кушониён самараи меҳнаташонро аз заминҳои назди ҳавлигӣ ҷамъоварӣ ва пешкаши харидорон гардонида истоданд. зеро ҳар қитъаи дар ихтиёр доштаашонро пурмаҳсул истифода карда, ҳамасола бо гирифтани ҳосили хушсифату фаровони маҳсулот дар ғанӣ гардонидани буҷети оила ва таъмини бозорҳои кишвар бо анвои гуногуни кишоварзӣ саҳми арзанда мегузоранд. хонаводаи қаюмуфо аз ҷамоати деҳоти навбаҳори ноҳия ки дар ихтиёрашон 10 сотиқ замин доранд, имсол дар масоати 6 сотиқи он 4 гармхонаи доимуамалкунанда бунёд карда, дар онҳо парвариши бодиринро ба роҳ монданд ки ҳамарӯза то 400 килограмм ҳосил аз ин гармхонаҳо ба бозорҳо пешниҳод менамоянд. ҳамзамон дар қисмати дигари он сабзавоти гуногун аз қабили помидор, сабзӣ, картошка ва кабудӣ киш намуданд ки рӯзҳои наздик ба ҷамъоварии онҳо низ шурӯъ хоҳанд кард. сокинони сарбаланди ҷамоати деҳоти навбаҳор бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи кишвар дар доираи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ, заминҳои ёрирасонии шахсӣ камар ҳиммат баста ҳар як қитъаи замини назди ҳавлигии худро самараноку оқилона истифода бурда истодааст. чӣ хеле ки шумо шоҳид ҳастед, дар бештари заминҳои назди ҳавлигии сокинон шаҳрвандон гармхонаҳои доимӣ бунёд намуда дар он парвариши помидор, бодринг, дигар маҳсулотҳои сабзавотиро ба роҳ монданд. ҷамъоварии ҳосил аз моҳи март оғоз гардида ҳамарӯза ҷиҳати фаровонии ҳосил, ҷиҳати таъмини бозори дохил бо маҳсулоти тару тоза аз ҷумла сабзавот, бодринг, помидор
заҳмат кашида истоданд. айни ҳол ҷамъовари будуринг идома дошта ҷамъоварии картошка дар заминаи назавлигӣ оғоз кардааст. таъкидҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати самараноку мақсаднок ба кор бурдани ҳар қитъа замин ва захираи маводи ғизоӣ барои 2 сол зери таваҷҷӯҳи сокинони ноҳия қарор дошта, қитъаҳои дар ихтиёрдоштаро дар чанд марҳила истифода мебаранд, ки барои ин тадбир заминаи хубе фароҳам хоҳад гашт. боду ҳавои имсола баҳри кишту парвариши зироату сабзавот мусоид омад ва сокинон тавонистанд аз маҳсули кишткардаи ҳосили дилхоҳ рӯёнанд. иброз менамояд Абутой Ҷураева, сокини ҷамоати деҳоти навбаҳори ноҳияи Кушониён. ҳамин замини пеши хонагира худмон истифода мебарем, ҳазир ки нафақа хӯрем, ҳамин келино да ёд додагем, ҳар сол ҳаминҷа помидор, болгар, бодирин ҳамаша нихолиша худмон мекунем. вақтиш омад ҳамин зиминда мешинонему, фоидаша мебинем. ай бозор харидорӣ намекунем. фақат ай замини худмон با زیادتش بازار میبریم میفروشیم زندگی را پیش میبریم. این زنی مهنت‌دوست 12 سوتیق زمین دارد و آن را پرمحصول به کار برده با گرفتن حاصل فراوان زندگی خود و فرزندان را بهبود میبخشد. همین گونه مدنیت استفاده برای زمین در همه خانواده ساکنان جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه کوشانیان مشاهده گردیده در نتیجه گرفتن ثمره زحمت خویش در تامین امنیت عضوقواری مملکت حصه ارزنده گذاشته ایستادند. سمندر شایف اسکندری سعید، ناحیه کوشانیان، اخبار. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Тансиҳату хонобод бошед.